Салам алейкум, всем привет! У нас конкурс нету. Мы не привыкли делать конкурс. Салам алейкум ба кули мухлисони канали Самбой ТВ. Екатеринбург муранги дигаро конкурс элона мекунем. Конкурс намегзорем. Танҳо барои шумо ма як пешниҳод дорам. Кадомида ки дар кор бошам марҳамат омада харидорӣ намояд. Танҳо харидорӣ кардан метавонед тавом. Конкурс шояд ки дар оянда ягон конкурс ташкил кунем, нашодам хеле калонка, динамик, як бор ду бор хай дар пешина кардатем. Рости гап ҳозир бошад танҳо барои шумо пешниҳод мекунем ки чизе дар кори марҳамат барои шумо. Дар YouTube муло бисёрай, омиё бисёрай, и барои ҳам омиё дар кори ҳам муло. Так что барои ҳаматон. Ана дӯстони азиз, коробкашро мегирем. Дар коробкаш як зарядяк дорад ва якто USB кабел. Баъдан дигар ҳечи надорад. Упаковкаша пешакӣ бӯй кардагем. Вақтам хупад бача шумо. Дӯстони азиз, фирмаш JBL аст. Барои бачаҳои шербачаҳои тоҷик нархаш 6000 ай. Барои чӣ ман мегӯм? Ҳам барои мулоот дар кора, ҳам барои омиё. Ҳозир шумо мефаҳмед. Дӯстони азиз, мана бинед чанд қадар динамикай хоҳед овозша шунавед. Агар ҳозир мо ба шумо мемонам дар кӯмаки мо, дар ёрдами мо Хайриддин Маҳмад сурудои худро фиристонааст без авторский. Ба ин хотир роз мемонем. Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth-ам карда мешавад. Bluetooth-ам FM mode. метавонӣ ки дар гарданат кашол кунӣ бигардӣ, метавонӣ сар алқан кунӣ, дар байн бигардӣ. Ана мо як рӯз мешавад, мегирем амира, мегирем овози баланд, вай мерем, центр мерем, насиб боша, ҳам хел гирифта гаштан мегирем, ку музикаи тоҷикӣ мемонем, гимни тоҷикӣ мемонем, ку чӣ мегам мардам. Дӯстони азиз, сурудои Хайриддин Маҳмад чӯта нахондеса даи агон музикаи хуб мемонем, Bluetooth гирон кун. Дар флешка мо якда суруди Хайриддин Маҳмад гирифтем ки флешкада намехонда через WhatsApp рӯй кардага, хавоз иша бупройка мекунем. Хайриддин Маҳмад да. Bluetooth. Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth mode. Инам ки бародарини азиз, чӣ хел шумо мебинед, мощностиш, ваттиш дасташна Boombox номшай. Дар инҷо барои флешка гузоштан дута флешка калон, флешка майда, радио ҳам дорад. Ана гуфтем ки барои чӣ? Bluetooth mode. Ана Bluetooth включач. На Bluetooth. FM mode. Ана барои чӣ гуфтем ки барои ҳам малов, ҳам омид, барои он ки оз ман ба шумо нишон медиҳам. Бародаро баъзе шумо мехоҳед ки фарзандатон форид Қуръон шаванд. Фарзандатон хонанд. Инаи Bluetooth ёрад. Ба ҳамин хотир ман инра пешкаши шумо мекунам барои мулоот ё барои омиё, барои нафароне ки тема мекунанд, барои нафароне ки машқ мекунанд ба музика. Ана ин барои мулоот. Не ҳарчи намо паску. Ҳар чизоро намо. Хайриддин Маҳмад чӯ тамом. Мараҷан. Ҳозир бародарам ахтам биём ки кам тарак шалан флайдо шука. Ава чоли подключат шавхи. Ана баъзе музикаҳо авторис мешавад. Ана ин барои гуфтум ку қориё. Медонӣ барои чӣ? Ҳозир нишонтон метавонам. Ин микрофон дорам. Ина бумбокс. Ин микрофон дора бародаро. Paired successfully. Олипе. Включачи. Музика як ҷо монди ту? Ту неки ранга он сакча ва шухика. YouTube да ҳоз медурем. Ана музикаи конкрет мемонем. Як аз он рӯзе туро дидам, дилам девона мегардад. Я бародари азиз касра ки маъқул боша марҳамат. Ишам бо Bluetooth дора мешавад. Хаба мемонам шумо. Хайриддин Маҳмад.
کسی نمیشناسه خیرالدین محمد ما سلکه کانالش در پایین میمونم اینجا باید داره 582 583 подписчик داره انا سرودای خوب داره از ما میمونم شما گوش کنید میکنیم رنگویا اومده خیرالدین محمد شمی بوده. دوستان عزیز چیزی که ما با شما گفتیم کدام میده در کار باشه انا برای زال انا ایرا بگیرم نه انا کدام میده برای خونه در کار ما گفتم که برای ملا اینو اما برادری که میخواد فرزندش کاری قرآن شود یا که میخواد آوازش خوب شود یا که اگر درس در مکتب درسای خوب بخونه با فرزندای خود که هیچ چیز تبریک نه یکم زلال نداره اینا میتونیم کلوچت کنیم بلوتوث شایی هم بلوتوث داره و فکر من خیلی کلوچت میشه اوزی خیرالدین محمد یا باید دیگه شمولیم کو خیرالدین محمد اوزی زنده خیرالدین محمد روزا بنا بهار کی میبینم اکا خیرالدین محمد شگل ها را به شش قطاره کی میبینم سلام باشم برادر عزیز این بود منمی کلانکایی که شما میبینید نمیخواد کلان با نام بوم باکس اینا نرخشون 6000 برای نفرانی که پادپیشکی کانال ما بود 500 سم سکیدکا داره اینا فراموش نکنید انا حاضر اینا را کلوچت میکنیم اینا گفتیم کو اوشا بینیم بچه ها چه داره آوازش رنگی شیرینه رای بلوتوث دیتکتیو بالای بالا اکی سامسونگ داره اینا برادر واز ایش هم میمونیم که جدا بلوتوث شو کنم که کلوچت میشه نمیشه میشه اینا تلسپیکر اگر این باشه یوش هم بکشیم ها Bye bye. بای بای Bye bye. برادر خیرالدین محمد یک بار دیگه کوی از خانه خوب که ما روز دیگه پیش شروع را گوش میکنم برادر انا برادران عزیز گفتنیم که اینایی برای خواندن است. بعضی آدم نمیتونه آواز خیچه نوریت کرده و راست کرده یا که خیچه راست کرده با خاطری که این بار اگراف کرده دیدین آوازش انا بعد قطوری بیجا
қатори метонед ягом чӣ монед бо бихонем мақсад лубои караоке боша меша чия мақсад караоке хай и худаш караоке ҳасан айда мақсад не ё ки фарқ надорад кадоме ки боша метонед лубои караокера монед чизе ки боша барои хондантон мақсад хондан чизе ки ба шумо маъқул бошад ҳамон чиза метонед монед ба қатори мондан метонед овози худро баланд кунед қироати суроъора монед барои такрор кардани дарс чизе ки ба шумо маъқул бошад дӯстони азиз метонед гузоред ё бисёр шафтрест ки ҳамин сабаб мо наметонем монем барое ки виднаворо маҳкам мекунад ана гуфтанем ки касе чи қуввате дорад ишам барои шумо 6500 сом скидка барои нафаре ки канали самбои тв екатеринбург меяд чиста ай соатои 8 то 4 1000 сом скидка добро пожаловать браҷон шас терминал нету убрале бодка якям келиняна ана нафароне ки метавонанд ҳар ҷо бираванд сер суруд хони ягон чиз запис кунанд ку микрофон шаҳриш мекунанд тамом камтар микрофон мачалка ки надора мезана овардан як боши саломат агар кадоми офис боша бо камкам регулор хаш мекунам агар касе дар кор боша марҳамат ба ҳамроҳи мо занг занед албатта мо кӯшиш мекунем ки баъри шумо як навигарӣ пешниҳод кунем ана дар инҷо чӣ буд ӯз ман шумода мефаҳмам кани самбои теректирбуд наворҳои нави моро дар омада тамошо кунем дар канали мо живой пахрдем маҳмадам мебинем ва дигар нафарони модари тоҷик аз ҳама навори хуб Dyson Supersonic теперь бадроем тамошо кунем модари тоҷик дар ғарбии шаҳр барои шумо як суруд мехонам Вот красивая девушка. бардорин азиз хелтон дар омада тамошо кунед ин видеоро баъд мефаҳмед бикушед гап неста братано агар кадомида маъқул шуда боша марҳамат занг занед пурсед ҳамаш как надорад ин қадар вазмӣ неста агар бигем ки чанд соат кор мекунад дар ҳақиқат як бор истифодааш мебаред баъд мефаҳмед ё вазношон қадаре ки чиста оригиналай қадар вазн надорад бигем дубликатай оригинал нест нархшон 6000 оригиналаш 20000 яке барои камбағало шурбон гӯшбарёнай мешавад барои нафароне ки мехоҳанд бигиранд сари алқан канали гаштан бигиранд беҳад зурай конкретне бигем туғяд вале ман якча мегирам центр мерам мебинем да мемонем рақс мекунем бачаҳоро мебарем конкретна кучига мешавад ина ба қариби соли навай ку центрда мерем якча мемонем рақс мекунем наворбардорӣ мекунем ва тоқиёи тоҷикиро мемонем
Хай так далее. Марамат кайза да коша да комментария нависи номери телефони мо 982 нависига 69 5 5. Тамазани. Амай бача.